нимаи дуюми рӯзи 2 декабр дар толори донишгоҳи технологияи Тоҷикистон маросими ҷамъбастии озмуни ҷумҳуриявӣ Душанбе ганҷе дар қалби Осиё баргузор гардид. озмуни мазкур бо ташаббуси муассисаи давлатии рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон ва раёсати корбоҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба муносибати пойтахти фарҳангии Иттиҳоди давлатҳои мустақил интихоб шудани шаҳри Душанбе дар соли 2021 ва 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуд. дар маросими ҷамъбастии он Абдулло Раҳмонзода, раиси кумитаи корбоҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Гавҳар Шарофзода, вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, Шоҳзод Раҳимзода, сардори раёсати корбоҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе, Шодихони Назар, сармуҳаррири рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон, Маҳбуба Камолова, сармуҳаррири рӯзномаи Народная газета ва Амонзода Илҳом, ректори Донишгоҳи технологияи Тоҷикистон иштироку суханронӣ намуданд. Чорабинӣ бо садо додани суруди миллӣ оғоз гардид. Сипас Шодихони Назар, сармуҳаррири рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон, меҳмонон ва аҳли толлоро барои иштирок дар маросими имрӯза хайрамақдам намуд. Сипас Абдулло Раҳмонзода, раиси кумитаи корбоҷавонон ва варзиши назди ҳукумати кишвар баромад намуда, аз ҷумла иброз дошт, ки боиси хушнудист, ки бо шарофати соҳиби истиқлолӣ дар мамлакат мо ба бисёр дастовардҳои арзанда соҳиб гардидем. ҳамчун пойтахти фарҳангии Иттиҳоди давлатҳои мустақил эълон шудани шаҳри Душанбе дар соли 2021 далели раднопазири ин гуфтаҳост. ҳозирини гиромӣ, мо ифтихор менамоем, ки имрӯзҳо роҳбарияти шаҳри Душанбе дар баробари ин ҳама масъулияту вазоифе ки дорад, боз аз иқдомҳои кумитаи корбоҷавонон ва варзиш ба таври шоиста на фақат истиқбол менамоянд, балки онҳоро дастгирӣ мекунанд. ҳудуди 1 соли ахире ки нашрияи кумитаи корбоҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо раёсати корбоҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе бахшида ба пойтахти фарҳангии Иттиҳоди давлатҳои мустақил эълон шудани шаҳри Душанбе дар соли 2021 озмуни ҷумҳуриявиро таҳти унвони Душанбе ганҷе дар қалби Осиё эълон карда буд, мо дастгириҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанберо дар ин ҷода ба хубӣ мушоҳида кардем. Гавҳар Шарофзода, вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, зимни баромади хеш аз ободкорӣ ва зебогиҳои шаҳри Душанбе дар замони соҳибистиқлолӣ, хусусан таи чанд соли охир ёдовар шуда, қайд намуд, ки давоми 70 соли ҳукмронии Иттиҳоди Шӯравӣ Душанбе ҳамчун деҳа боқӣ монда буд. Боиси сарфарозист, ки бо ташаббус ва иқдомҳои наҷиби президенти маҳбуби кишвар ва шаҳрдори ҷавон имрӯз Душанбе ба як шаҳри замонавӣ ва пешрафта мубаддал гардидааст. дар идома аз ҷониби иштирокчиёни озмун маърузаҳо ироа гардиданд. пас аз анҷоми қисмати расмии чорабинӣ, ғолибони озмуни ҷумҳуриявӣ Душанбе ганҷе дар қалби Осиё муаррифӣ ва қадрдонӣ гардиданд. ҳамин тавр дар озмуни ҷумҳуриявӣ Душанбе ганҷе дар қалби Осиё мақоми аввалро Мансур Шоҳиён, муовини аввали директори Радиои Тоҷикистон, ба даст оварда бо тӯҳфаи арзанда, телевизори плазмавӣ ва ифтихорнома қадрдонӣ шуд. мақоми дуюмро Ҷумъахон Темурзода, хабарнигори нашрияи Минбари Халқ, соҳиб шуда бо ноутбук ва ифтихорнома сарфароз гардонида шуд. мақоми сеюм ба як оилаи ҷавони журналист Хуршед Мавлонов ва Шаҳодат Давлатова, ки ҳарду дар озмун фаъолона иштирок намуда буданд, насиб шуд ва онҳо соҳиби телефони мобилӣ ва ифтихорномаи муассисаи давлатии рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон ва раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе шуданд. ба ғайр аз 3 ҷойи ифтихорӣ, ҳамчунин 5 нафар иштирокчии фаъоли озмун бо ифтихорнома ва мукофотпулӣ қадрдонӣ шуданд, ки онҳо Зебунисо Бобоалиева, муовини ректор оид ба тарбияи Донишкадаи давлатии забонҳои Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода, Ҳасан Азизов, муҳоҷири меҳнатӣ, Фирӯз Саймуминзода, муовини раиси кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Кӯлоб, Мирсаид Сатториён, донишҷӯ ва Беҳрӯз Холмуродов, котиби масъули рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон мебошанд. дар фарҷоми чорабинӣ барои болидарӯҳии меҳмонону иштирокчиён барномаи фарҳангӣ пешниҳод гардид. Сайда Нарзизода, Халил Мукомилҷон барои ютуб канали Ҷавонони ТВ.